Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони Рахш ТЖ. Дӯстон, дар имза навор 13 квартира ва хонаҳои фурӯшӣ дорем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед бардони азиз ва лайк мондана фаромӯш накунед ва дар комментария нависед ки чӣ хел квартираҳо дар кора ба шумо мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ёки замин ёки мошин ёки квартира ягон чиза бардоред, дар номарои WhatsApp имои моро бикунед, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имза бошад 1000 рупӣ баробар аст ба 149 сомон. Дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем ки видеои моро поделиса кунем ба имо ва адрес сайтатон. Мо бошад наворо сар мекунем то охираш тамошо кунед. рафтем. Якм квартираи фурӯшӣ. Якм квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмансур. Як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 46 квадрати метр. Неки метавонед ки документагам кунед дӯстон. обсиди пастиани дорад, ремонтш ҳаста, дитонед барои зиндагӣ кардан мешавад. ошхона, ҳоҷатхона ва дигар чоршам ҳаста. баня. нархаш дӯстон 235,000 сомон бо курси имза гирем агар 1,570,000 рубл мешавад. кадоми харидор ёфтага бо арзон мекунем. дар наздики квартира мактаб, садик, масҷид ва бозорчаи ҳаррӯза ҳаста ёфтага кор мекунад. ҷошҳои сӯза ёфтага соҳиб бош. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадом метавонед харидор бошед, маълумоти пурра яхчон гирен. марҳамат, мо бошад наворуна давом медиҳем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар ҷои хуба. дӯстони азиз, хона деэтажаи бардониз, хона проекти нав замонавӣ кардагиай, хона бо маҳсулоти сифати баланд кати сохтагиай, яъне ки маҳсулоти хуб кати сохтагиай, хона замонавӣ, гирдуш маҳкамай бо семинблок, даврӯзҳои фасон дорад дӯстони азиз. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамоми адена дора гуфтагиай, 4 сотиқ замина, 6 дар хона кардагиай бардан мебелош ҳаста, мебелҳои замонавӣ, консоли стирали машина ва термикс, оби гарми пастиани ҳамаша дора гуфтагиай бардони азиз. дигар маълумоти пурраша мегирем. хона ягон камбудӣ ҳамаи шаридиша дора гуфтагиай. нархаш дӯстон 80,000 сомонай. кадоми харидор ёфтагиай бо арзон мекунем. хона бо чизи чораш вақти фурӯхта мешавад. кадом метавонед агар айёи ноҳияи ёвон ҷош ҷои нағза метавонед дигар маълумотша мегирем ва савдоам кардан мешавад дӯстони азиз. ногуфта намонад кадом метавонед агар хонаи фурӯшӣ доред ёки замин, квартира, мошин, дар номарои имо ватсап мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. лайкатон бардорон дар як надорем, меҳнатон барои шумо. мо бошад наворуно давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба сем квартираи фурӯшӣ. сем квартираи фурӯшии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе, инам дар Фирдавсӣ қарор дорад. сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 64 квадрати метр бардони азиз. неки метавонед ки ҳамин квартира чортагам кунем бардони азиз. обсвети шаҳрӣ дорад. ремонтуш ремонти нағзай ва абои зиндагиай, барои зиндагӣ кардан мешавад. ошхона, ҳоҷатхона ва балкон ҳамаш ҳаст бардони азиз. баня, оби гарм. нархаш 230,000 сомон бо курси имза гирем агар 1,543,000 рубл мешавад. ай кадом метавонед харидорем бардони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо, занг занед, бо маслиҳат кунед. мегзарем дӯстон ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад, дар Истиқлол пеш аз роҳи оҳан. 6 сотиқ замина дӯстони азиз. 4 дар хона кардагӣ тайёрай. хона оҷа ремонт кардагиай, шикатур дар трезор часпондагиай, монтаж кардагиай, ҳамаш сад фоида фақат як рангу бор мекунад, зиндагӣ кардан мекунад бардони азиз. хона, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ҳоҷатош 100%. гирди хона маҳкама ва дарахтҳои навниҳоли мевадиҳандам шинондагиай дӯстони азиз. бе ягон камбудия. хонара рости гап қимат буд, оди срочна сум дар кора ёфтагиай, арзон кардиян. 125,000 сомон дӯстони азиз. нархи охиронша ҳамин хона қимат буд аввал, ҳозир арзон кардагиан срочна ёфтагиай. бо курси имза гирем агар 838,000 рубл мешавад. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. беҳтарин шахсай, агар кадом метавонед харидор бошед, метавонед нависед ёки дар номарои ватсапша, имоша ёки занг занед, маслиҳат кунед бардор хонаи арзона харед. марҳамат, мо бошад наворуна давом медиҳем. мегзарем бардорон ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад, дар 34 микрорайонай. як хонага квартира, неки духонага кардагиаша бардони азиз. 8 этаж дар қарор дорад. 40 квадрати метр обсвет дорад. новостройка, беҳтарин ремонт кардагӣ тайёра барои зиндагӣ кардан.
ошхона, ҳуҷҷатхона ва ҳаммомшам ҳастай дӯстони азиз. Кадомитон агар харидор бошен дигар маълумотшам мегирен дӯстон. Нархш 200 000 сомонай, рақамошон дар рӯи экрани шумоай. Ногуфта намонад ки дӯстони азиз квартираҳое ки шумо мебинед ин новостройка ва хонаҳои наван ин нархҳои ҳамин хелай. Кадомитон агар дар кор бошад марҳамат занг занед дигар маълумотша гиред. мегзарем дӯстон ба шашум хонаи фурӯшӣ. Шашум хонаи фурӯшӣ мо дӯстон дар ноҳияи Хӯросон қарор дорад, дар Қазириқалъа. 22 сотиқ заминаи бардории азиз, 3 дар хона андохтагӣ, хона тайёрае барои зиндагӣ кардан, медарои зиндагӣ мекунӣ. Об светаш ҳастай бардории азиз, ошхона, ҳуҷҷатхона ва туалетшам, хелчашам ҳастай, баня. Хонара арзон мефурӯшем гуфтагӣ, нархш 90 000 сомонаи бардории азиз, бо курси имза гирем 64 000 рубл мешавад. хона арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад дӯстони азиз. Ягон вариант дошта бошен метавонед ки пешниҳод кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо. Дигар маълумоти бештар аз соҳиби хона. мегзарем дӯстон ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо бардорон аст дар ноҳияи Фархор қарор дорад. хонаи навсохтай бардории азиз, хона ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан мешавад. 8 сотиқ заминаи бардории азиз, 4 дар хона кардагӣ тайёрай. гирди хона бо семинблок маҳкамай. хонара проектиш проекти нағзай. ошхона, ҳуҷҷатхона ва баня ҳамин хечошам ҳастай дӯстони азиз. заминам дорад. дар дурмуш метавонед ки ягон чиам барои сабзавот ё ягон чиз дигар истифода барен. нархш 180 000 сомонай, бо курси имза гирем агар 1 208 000 рубл мешавад. кадомитон харидор бошен барадории азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо. дигар маълумоти бештар аз соҳиби хона. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. ҳаштум хонаи фурӯшии заминии мо дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пеши Корвон, поёни Корвон бардории азиз. пеши бозори Корвон дар дарвозаеро нагузашта аз дасти рост рӯпарӯи заправкаи Восток, кӯчаи роҳи газ. аз роҳи калон дӯстон 600 метр истараи хона. 3 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагӣ, об свет дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона ва ҳаммомшам ҳастай. хона замонавияи ремонти хуб дорад барадории азиз, барои зиндагӣ кардан тайёрай. ивазам мешавад бо ягон новостройка боша гуфтагӣ дар наздикиҳои марказ ё ки дигар чош алишам мекунем гуфтагӣ. нархш 400 000 сомонай, бо курси имза гирем агар 2 684 000 рубл мешавад. кадоми харидоре бо арзон мекунанд ва рақамошонам дар рӯи экрани шумоай. маълумоти бештара барадорон айхчон гирен марҳамат. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ барадорон дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. айроҳи калон як 60 метр истина гуфтагии хона, айроҳи калони сентр. 20 сотиқ заминаи бардории азиз, 3 дар хона кардагӣ, хона бо кирпичи пухта бардорӣ, бо ғишти пухта бардории азиз. 3 дар хонаи об свет дорад. ошхона ва дигар чошам ҳастай дӯстони азиз ва гирдашда арчам шунондагӣ. хона ҷои соза ва проекти хуб кардагиянд дӯстони азиз. нархш 250 000 сомонай, бо курси имза гирем агар 1 677 000 рубл мешавад. кадомитон харидори барадории азиз, маълумоти бештара хатон гирем марҳамат. даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. дар 4 сотиқ замин, 4 дар хона кардагӣ тайёрай. хона ремонти беҳтарин дорад барадории азиз. хона ҷои хуб дай, гирди хона маҳкама, дар вақтҳои мевадиҳандаам дорад дӯстони азиз. ва ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. ошхонаи дарунӣ ва беруниам дорад дӯстони азиз. аделнай дигар маълумотшам мегирен. нархш 280 000 сомонай, бо курси имза гирем агар 1 879 000 рубл мешавад барадорон. кадомитон айноияи Рӯдакӣ хонахар бошед марҳамат, дигар маълумотшам мегирен дӯстон. ногуфта намонад кадоми шумо агар хонаи фурӯшӣ дошта бошед дар номаро имо ватсап мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар Левакан, дар ноҳияи Сарбанд дӯстон. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 37 квадрати метрай. хона ремонташ миёнай барои зиндагӣ кардан мешавад бародарони азиз.
левакан доми боқӣ раҳимзода гуфтаги соҳибуш хай бо дигар маълумот ҷамъ мегирем дӯстон. нархаш 120 000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 85 000 рубл мешавад. хона бо савдо кадан мешавад ва варианти алиши ҳам дорад дӯстони азиз. кадомитон ягон вариант дошта бошем бардорон хона 1 метр шуда ҷои созай метавонед хай дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ бардорон дар шаҳри душанбе дар политехнику пеши бозори мадад дар наздикиш. якхонага квартира дар 2 метраш қарор дорад. 30 квадрати метр обсве дорад. ремонти беҳтарин кардаги термикс ва ошхона ҳулотхона ҳаммом ҳамаш аст бародарони азиз. хона барои зиндагӣ кардан тайёр аст. дигар маълумотша хайхтон мегирен. нархаш 185 000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1 241 000 рубл мешавад. кадом метавонед харидор бошед бародарони азиз метавонед занг занен. аз соҳиби ҳамин хона чӣ маълумоте ки дар кора метавонед гирен агар маъқул тошон ба савдо мекунед. марҳамат. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшӣ бардорон ҳастад дар ноҳияи рӯдакия таъида бародарони азиз. 4 сотиқ замин дар хона кардаги барои зиндагӣ кардан 100% ремонт кардаги тайёрай. обсвети пастияни дорад дӯстони азиз ва гирди хона маҳкамаи давроза задагиай. хай дигар маълумотша бо мегирен. нархаш дӯстон 240 000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 1 610 000 рубл мешавад. хона бо арзон ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад дӯстони азиз. кадомтон ягон вариант дошта бошен метавонед ки пешниҳодаш кунен. ин буд 13 та квартира ва хонаҳои фурӯшӣ бародарони азиз. агар шумо хонаи фурӯшӣ ёки мошини замин квартира ягон чиз агар хоҳед реклама кунен роӣ кунен то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.